منم انسانم. منم میخوام زندگی کنم. برای گناه های دیگه انسان ها سالا در ترمون نشنم. Assalomu alaykum. Prezidenti Jamhuriyati Tojikiston Emomali Rahmon. Nomimam To'jiyev Parviz Nodullovich. Man از شهر دوشنبه ناحیه رودکی هستم. من از شما احتراماً خواهش میکنم که کمک ناجات خود را به من غریب برسانید جناب ولی. من حالا در جایهای عظیم‌ترین آزادی هستم در جمهوری قزاقستان. مرا در 12 سال آزادی محکوم کردند. به خدام خبان شاهد است که با تهمت محکم کردن، به اساس به حقیقت محکم کردن جناب. فکر آینده مرا نکردن، عاقبت فکر آینده مرا نکردن. در دلم درم جمع در داغ سیاه پیچتم کردن جناب. ای فرزندم، ای خویشتوار، ای مادرم دورم کردم. خواستن که ای روی تو شهروند تاجیک وطن ما تاجیکو مرم گرفتن، کتیبه خوش کردن، گروه کردن. جنایتی که من صادر نکردم، در جنایتی که من اشتراک نکردم، جنایتی که من نبودم، گرفتن مرا در همین جنایتکار کردن و چند مونده سود کردن، آزادی محکوم کردن. خدا شاهد است من جنایتکار نیستم. من 15-16 سال در روسیه کار کردم، زندگی کردم، جنایت نکردم. در وطنم جنایت نکردم. من خیانتگار وطن نیستم. من وطن دوستی وطن خودم. من وطن خودم خدا شاهد با قلبم دوست میدارم. من همین جمهوری قزاقستان کار کنم، دستم جمع کنم آمدم. نه که جنایت صادر کنم گفته. اولا من از خدا خواهش میکنم که هیچ کس، هیچ یک از شهروندان ما با چنین حالت نزنن مثل من جناب. من یک چیز رو فهمیدم که در این زندگی هیچ کدوم ما از چنین حالت زندگی سپرده نشده ایم. هر کس میتونه جناب در این حالی که من دارم، در این که حال من که غلطیدم، هر کسی ما میتونه بغلطه. معمولاش هم معمولا خدا نگهبان باشه. من مثل شما یک آدمم. من عرض و هوس دارم. هوسی دارم فرزندانم را باید رسونم. نزد اویلای نزدیکای خود باشم، وطن خود باشم. من همینجا جناب کار کنی آمدم. روی 3 شهروند ما اینمی حال را غلطیدم. حقیقت همون 3 شهروندی که ما همینجا جنایت کردن بودن. نیت جنایت کتی همینجا آمده هم. جناب من نمیتونستم یک حجره علایده گیرم، برای که من زمستان بود، سون نبود، کار نبود. من روی مجبوری همون حجره که ما را که محکوم گرفتن، همون حجره که ما را که عمل اومدن بای کردن، همون حجره من پیش همون 3 انسانی نیکی در همین جنایت که حقیقت کار بودن پیش اینها نه. من دیگه اینها پیش دیگه انسان اومده بودم. من کار میکردم. من سر تا بگه در کار بودم. هم سوز بود.
Sahar meрафтим, кор меомадам, бега меомадам. Як рӯз омадан инамола ҷаноби олӣ қапидан биёваё ки мо ҷиноятгорем, мо чимчиҷа ҷиноятҳои вазбин кардани будем. Хами хеле гапҳо гуфтанам, хеле гапҳо бировардан гирифтан, ба тӯҳмат гирифтан, хеле маҳкам кардан. Аломи Аллоҳ ҷаноб худо шоҳидае, ман ҳамин ҷиноята накардам. Ва Аллоҳ шоҳидае ки ман ҳамин ҷиноята накардам. Ман дар ҳамин ҷиноят хуш набудам ҷаноб. Худо қасам. Ман ба номи худо ҷаноб олику тамоми ҷой муроҷиат кардам. То президенти ҷумҳурии Қозоқистон, то Генпрокуратура ҳама ҷо муроҷиат кардам. Ҳамаро зора кардам ки ҳақиқат тафтишот биравад. Аммо инсонҳое ки ҳамин ҷиноята кардани буданд гуфтанд ки ҳамин инсон набуд. лекин симан мегӯянд ки барои маҳкам кардан мегӯянд ба урси мегӯянд. Ты оказал не то время и не в том месте мегӯянд, вот этого достаточно мегӯянд. Вақти тафтишота медромад мегуфта кардан биги гуфтан 2 сол метаем. 2 сол баъд мебурӯ мера. ҷаноб барои ман ризо нашидам. Аллоҳ шоҳидаи худо шоҳид ман ризо нашидам. Барои ки 3 сол гуфтан метаем мебурӯ. Ман агар 3 солам бишинон ё медонам дар кор набудам барои ман. барои ки ман ҷинояткор нестам. Ба ӯ доғи кати зиндагӣ намехоҳам кунам. барои ки ман медонам, худо медонад ки ман ин ватан кор кунӣ омадам. ман ҳеҷ вақт хиёнатгори ватани худ нестам. хиёнатгори ватани як кас нестам. ман ҳаёти доро меҳнат кардам. зиндагима ҳалол ёфтам, ба меҳнат ёфтам. ҷаноби олӣ, ман дар ҷумҳурии Қозоқистон ман Генпрокуратурара вақте муроҷиат кардам, мана гуфтам детектори дурӯғ гузаронед. ман гуфтам психоаналитика, гуфтам чӣ хеле уколи дармон укол боша, гуфтам дору боша дар ман гузаронед, ман тайёрам, ҳамира ман дар тана мезгаронам. гуфтам ман тайёрам, ман медонам ки ҳақиқат тарафи мада. лекин ё нахостанд ҳақиқата, ё хостанд ки моро гурӯҳ кунанд бисёртар, ай рӯи мо ситарагон пагоноҳ дар пагоноҳ ситора бигиранд, ай капитаниш полковник шавад. гуфта гирифта маҳкамам карданд. ман дар суд фаҳмондам шуна. суда гуфтам ҳамон инсонҳое ки ҳамин ҷиноятда буданд, ҳамон гуфтанд дар суд ки ҳамин инсон набуд, ҳамин инсон иштирок накарданд. тамом мобилҳое ки телефониро гирифтанд дар ягон ҷой, ҳамин инсонҳоро на рақамош да ман буд, на як чизошон да ман буд. ман ҳамон хуҷрада зиндагӣ мекардам, саҳар мебуромадам, бега меомадам. ман мисол ҳо ҷаноб, ман мисол ягон чиро шинда бошумам аҳамият надодам. ба чи зиндагии худам будам, ман ҷа кор кардани омадам. ман пеши ба ё наомада бошум. ҷаноби олӣ, ман аз шумо илтиҷо мекунам, ба ман кӯмак кунед, мана ватан баред. ман ҳозир нақл кунам, ин бисёр вақт мегирад. ман аввалаш худо, ман дар пеши шумо исбот мекунам, ман шоҳидо дорам дар ватан ки рӯӣ кардагиам дар суд иштирок накардам ва ё нахостам иштирок кунам. ман шоҳидоро пештон меорам. шоҳиде меорам ки пеши кадом ҳамин хуҷра пеши ки омада. шоҳидое меорам ки мисол медонистанд, ман шоҳидое медонам, ман ҳамун шоҳидо мана адрес додан дар ҷумҳурии Қозоқистон, хеле ҷой бирам, хеле ҷой кор меёванд, кор метиҳам. гуфтам ман пеши ҳавоё омадам, мара Россия депортатсия кардам. ман номи пештарам Тураев Фирӯз Муродуллоевич буд, ба номи Тӯйчиев Парвиз Алиш кардам. 2 бор хостам Россия бирам. як бор рафтам Челябинска, мара гардонданд. дуюм бор рафтам Душанбе, Москва харидам, дар Астрахан мара фуровардан. 8 моҳ барои пересечения границы 8 моҳ камони пасилина додам. ман маҷбур шудам омадам Тоҷикистон. Да ман хеле кор гуфтам, кор наёфтам. бисёр ҷойҳода қабулам накардам. ман
одами сохтмончию ман дастройка кор мекунам. ҳаёт номи дастройка кор кардам. Ман вақте ки дар ҳамин колония поселение асра ханда будам, ҳам тоҷико катимаранги тоҷико бисёр буданд. ҳамон тоҷико моро адрес додан, гуфтанд ҳамҷа бира, ҳамҷа як тоҷик бародари ман буд. ҳамҷа гуфт ки язнам кор мекунанд, ҳамин қазоқистонда кор карда як сол гуфт ҳавай адрес дод, ман хестем пеш ҳавай омадам. ё дар суд гуфтанд ки ман пеши не инами се ҷинояткоре ки се ҳайвоне ки ҳамин кора карданд, айрӯи ки ҳавай омадам ҳамҷа шиштам. анамон инсон суда гуфтанд ки пеши ҳавай омадам. ман пеши ҳавай наомада будам. ман пеши дигар инсона омадам. ман пеши ки омадам ки кор кунам, меҳнат кунам омадам. ҷаноби олӣ, ман ватандӯсти ватани худам. ман ватанам ба қалбам дӯст медорам. ман шукрона худо мегӯм, ман хеле ватан дорам. ман дар ягон ҷой, худо шоҳида ҷаноб, тафтишот кунед, дар ягон ҷой ман ягон бор, ягон саат ёки ягон ҷода ёки шуморо ёки ватани ҳукумати моро ягон тани моро мисол ман ё ганда ё ягон сухани бад гуфтаги инсон нестем ҷаноб. на пушти зиндагии худамон тин зиндагӣ мекардам. ман ягон бор нияти надоштам ёки сирия ёки ягон ҷой барам ёки ягон ҷиноят кунам. ман як бор зиндагӣ мекунам ҷаноб. ман мехоҳам ҳамин зиндагӣ ман як бор хушбахт, тинч, амон зиндагӣ кунам. илтиҷо мекунам аз шумо, хоҳиш мекунам аз шумо, кӯмаки наҷози худтонро бирасонед. ман дар Тоҷикистон 1.5 сол шуд барои экстрадитсия навиштаистам. ҳар ҳафта 2 коғаз менависам. коғаз омада ки Тоҷикистон агар қабул кунад, тура рӯӣ мекунем мегам. мана Тоҷикистон қабул кунед, мана Тоҷикистон баред, мана болӣ. мана дига ҳичи худо якта дар кор не. ман мехоҳам ватани худам барам, дар ватани худам барам. агар ман дар ҳақиқат дар ватани худам наём, дига ягон ҷо намеём. ман ин худо насиб карда бошад, ман исбот мекунам ки ман ҳамин корро накардам. ман дар ҳамин кор ягон робита надорам. ман аз худам боварӣ дорам ҷаноб, аз худам боварӣ дорам, барои ки ман ин корро накардам. ман хуш набудам дар ин кор ҷаноб. ман медонам ки шумо одил ҳастед, барои шумо меҳрибон ҳастед, шумо ғамхор ҳастед, шумо ғами халқи моро мехӯред. ман ҳар заводе ки шумо ӯй мекунед, ҳар як корхонаи ӯй мекунед, ман тамошо мекунам, хурсанд мешавам ки мон хеле пешвои миллат дорем, хеле ҷаноби олӣ дорем. ман худоро шукр мекунам ки хеле ватан дорам. худо шоҳиде ҳаст ки шахсоне ки маро маҳкум карданд, хуб медонистанд ки ман дар ин ҷиноят иштирок накардам. аммо ман باید نخواستن که سر بتیم مرا نخواستن جنوب ای شما صورتون میکنن ما در همی وطن نپرسید ما را برای وطن خود ما هم انسان ما هم میخوام زندگی کنم برای گناه های دیگه انسان ها سالو در طور ما نشنم او من اگر کردم اشیدم هر جنایت بودم مردک بودم جواب میدادم التجا میکنم جناب کمک کنه منو وطن بره زورتون میکنم آنش خدای در وطن اثبات میکنم که من همی کار نکردم من همین جنایت رو نکردم خدا وطن ما را خلق ما را شما را نگهبان باشه همین مراجعت ما را التجا میکنم گوش کنید از شما خبر انتظار میشم جناب ولی من کاغذای دارم که
ки тамоми ҷой ман мисол муроҷиат кардагиам ягонташ ман кӯмак накард ба худам ҷаноби олӣ. ин михайли коғаз дорам, агар ҳаминҷа нишон битед, ин михайли печатошкатияй як пачка дорам, то тамоми ҷой муроҷиат кардагиам. ҳозир ман шуморо нишон медиҳам. ман ҷаноби олӣ ин хали коғазҳо дорам, ман ҳамҷа навистаги президенти ҷумҳурии Қозоқистон ман муроҷиат кардагиам. ина сенат парламенти ҷумҳурии Қозоқистон ман муроҷиат кардагиам. ина печати Қозоқистона, ина генеральный консулство ман муроҷиат кардагиам. ина генеральная прокуратура муроҷиат кардагиам барои ҳамин. вақти суда ҷаноб адвокати Муҳаммад Синимо гуфт ки аввал сари суда гуфт ки шумо насиби шуморо бояд сар битиҳанд. минаи судчи омад гуфт ки ҳозир ба урусча бигум идёт давление к суду, гуфт. Сейчас суд вряд ли будет дальше слушать вас. Ему дадут бумагу, он прочитает только приговор, и все. Ман ҳамин чизора дар суди мо консули ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок кард. Ман ҳамин гапҳоро гуфтам ина адвокати моро ман пурс гуфтам, адвокати мо ҳам хеле гуфтеста, гуфтам судя гӯш намекунад мора, судяро гуфтагиян ки ҳамёрам хесрок мети. ина ҳозир ҳамин гапҳоро гуфтеста, гуфтам ака гуфтам ҳамёро гӯш кунед, гуфтам гуфт ин адвоката гал зане, гуфтам адвокат шуморо мега, гуфтам ҳамаша. ман чизе буд дар ҳамонҷа ман консулда нақл карда будам, гуфта будам чӣ хел буд. ман мисол ҳамун бачаам суда, агар шумо диски суда бинед, агар ҳамун чӣ шидагия чӣ хел шидагия ҳамеро дурӯғгиёшона мефаҳмед, чӣ хел шоҳидошона овардагиан, чӣ хел шоҳидошон чӣ хел дурӯғ гуфтестан, дурӯғошона дар ҷоиш дурӯғошона меқапумшона, мегум ҳамин дурӯғ гуфтеста, ҳамин хел судя аҳамият наметиҳад, дурӯғ гуфтеста прокурор аҳамият наметиҳад. ҷаноб ин хеле коро ҷаноб, илтиҷо мекунем ҷаноб, дуатон мекунем, кӯмак кунед, мара ватан берем. ман мехоҳам пеши фарзандои худ барам, мехоҳам пеши модарҷонам барам. ман ҷиноята накардам, ба худо ин ҷиноята накардам, ин ҷиноят дар Қозоқистон ягон ҷиноят накардам. ман инҷа кор кунӣ омадам ҷаноб, кӯмак мекунед. худо ҳаматонро нигаҳбон боша, худо ватани моро, шуморо, халқи моро нигаҳбон боша. хай аз шумо хабарҳои хуб интизор мешавам.